Сухан бояд ба дониш дарж кардан, чу зар санҷида вонгаҳ харҷ кардан. Дуруд ба якояки шумо, ҷамъи алоқамандони шоу барномаҳои зеҳнӣ, онҳое ки беш аз пеш ба барномаҳои интеллектуалӣ таваҷҷӯҳ доред ва ҳар ҳафта нашри нави барномаи Мизони хирадро дар телевизиони дӯстдоштании Синамо пайгирӣ менамоед. Чун ҳамеша дар ин майдон ҷавонони бо хоҳишу завқ меоянд ва кӯшиш мекунанд донишу маҳорати хешро дар сканворди телевизионӣ бисанҷанд. Ёдовар мешавем, барномаи мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг, забони давлатӣ, синамои миллӣ ва дастгириҳои пайвастаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манзури шумо мегардад. Имрӯз бошад, ба барномаи мо омаданд як гурӯҳи алоқамандон, хоҳишмандони бевоситаи барномаҳои зеҳнӣ, аниқтараш як гурӯҳи ҷавонони фаъол аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Ҳузури ҳамаи шуморо ба шоу барномаи зеҳнии Мизони хират хайрамақдам мегӯем ва боварӣ дорем, ки барномаи имрӯзаи мо бо иштироки шумо хеле ҷолибу рангин хоҳад буд. Биёед, акнун чун анъанаи ин барнома дар оғоз як муаррифии кӯтоҳ мекунем ва пас он мо мегузарем ба бахшҳо. Марҳамат, гурӯҳи имрӯзаро кӣ муаррифӣ мекунад? Имрӯз ҷавонон аз кадом бахшҳо даври ҳам омаданд? Аввалан, салом ба кулли мухлисон ва ҳаводорони телевизиони Синамо, хусусан барномаи телевизионии Мизони хирад. Мо як гурӯҳ донишҷӯёни курси якум аз факултети филология аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба ин барнома омадем, то ки маҳорату малакаи худро бисанҷем ва умедворем, ки барномаи имрӯза яке аз барномаҳои диданӣ ва шавқовар хоҳад буд. Ба ҳамаи иштирокчиён муваффақият! Имрӯз ҷавонон ҳама аз як бахш гирди ҳам омаданд, яъне шумо ҳама ҳамкурсон ҳастед? Бале. Дар курси аввал таҳсил мекунед, бо бахшҳо шинос ҳастед. Чӣ гуна ҷараён мегирад барнома? Яъне пурра барномаро пайгирӣ мекардед ва доимо аз бахшҳои он воқиф ҳастед? Бале. Ва дӯстони иззатманд, пеш аз оне ки мо бозиро бо бачаҳо оғоз кунем, месазад, ки аз бахши бозӣ бо тамошобин ёдовар шавем, яъне аниқтараш ғолибони бозӣ бо тамошобинро инҷо эълон кунем. Ёдовар мешавем, ки дар барномаи қаблӣ мо се савол барои тамошобинон пешниҳод кардем. Ҳарчанд паёмакҳои зиёде аз ҷониби мухлисони ин барнома зиёд ба мо ирсол шуданд, ду ҷавоби дурустро бевосита сокини шаҳри Исфара, деҳаи Кулканд, чаҳор рақами охирашон 3036 ба мо ирсол карданд ва як ҷавоби дурустро аз шаҳри Душанбе ба мо Ҳамроз Равшанович ирсол намуданд. Мо се савол пешниҳод кардем ва муҳтавои саволҳоро барои шумо инҷо зикр мекунем. Саволи аввал мантиқӣ буд, яъне гуфтем, ҷавонписаре аз ҷавондухтаре мепурсад: «Шумо чанд солаед?» Ҷавондухтар табассум намуда зикр мекунад, ки як рӯз пеш 22 сола будам, аммо дар соли дигар 25 сола мешавам. Савол чунин буд, ки шумо муайян кунед, ки зодрӯзи ин ҷавондухтар кай қайд карда мешуд ва гуфтугӯи ин ду нафар дар кадом сана сурат гирифта буд. Аксарият 28 феврал гуфтанд, бисёриҳо 29 март гуфтанд. Хулоса, ҷавобҳои гуногун пешниҳод шуд, вале ягона ҷавобе, ки то як андоза дар ин ҷо дуруст буд, ин ҷавоби сокини шаҳри Исфара буд, яъне он кас 31 декабр гуфтанд, вале санаи вохӯриашонро низ ҳатто қайд накарданд. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷавоби дуруст. Гуфтугӯи ин ду нафар 1 январ буд ва ҷавондухтар зодрӯзашро 31 декабр таҷлил мекард, яъне як рӯз пеш, 30 декабр, ӯ 22 сола буд, 31 декабр 23 сола шуд. Дар ҳамон соле, ки гуфтугӯи онҳо сурат гирифт, яъне дар охири сол, 31 декабр 24 сола мегардид ва дар соли навбатӣ, яъне 25 сола мешуд. Ҷавоби дуруст ҳамин аст. Ҷавоби дигар ин буд, ки гуфтем, дар кадом намуди жанр бо имову ишора суҳбат мекунанд. Бо ҷавоби дуруст ин буд, ки дар жанри пантомима. Бале. Ва саволи охирин ин буд, ки Бо чашмони пӯшида чиро дидан мумкин аст? Ва ҳамроз Равшанеш аввалин шуда гуфтанд, ки хобро дидан мумкин аст, яъне ҳолати осоишро. Ва табрик мекунем ин нафаронеро, ки воқеан ғолиби бахши бозӣ бо тамошобин шуданд ва акнун метавонанд ба барномаи Мизони хират ба телевизиони Синамо муроҷиат намоянд ва ё наздикони онҳо биёянд ва тӯҳфаҳои инҳоро бигиранд. Акнун, дӯстони иззатманд, мо боз ҳам барои идомаи бахши бозӣ бо тамошобин як саволи дигарро пешниҳод мекунем ва боварӣ дорем, ки якояки шумо кӯшиш мекунед ба ин савол ҷавоби дуруст пешниҳод намоед. Кадом намуди ҳайвонот бо чашмони боз мехобанд? Мо ҷавобҳои якояки шуморо интизор ҳастем ва акнун бозиро бо бачаҳо оғоз мекунем. Яъне дар даври аввал мо ҷиҳати интихоб намудани се иштирокчӣ 7 савол пешниҳод мекунем. Дар маҷмӯъ дар ин барнома 20 савол пешниҳоди иштирокчиён мешавад. Ба ҳамаи шумо барор мехоҳем. Бигзор толеъ баландӣ кунаду беҳтаринҳо ба даврҳои гуногун роҳхат бигиранд. Саволи аввал чунин аст. Падари забони форсӣ калима аз 8 ҳарф иборат аст. Офаринандаи ҳамосаи миллии мардуми ориёӣ ва аз бузургтарин ҳакимон ва шоирон. Ҳатто ба эҷоди барҷастааш филмофарон низ рӯй оварданд ва дар киностудияи давлатии Тоҷикфилм низ 4 филми таърихӣ рӯи навор омадааст. Театри тоҷик низ доир ба рӯзгор ва фаъолияти ибратомӯзаш намоишномаеро таҳия намудааст, ки соҳиби ҷоизаҳои зиёди ифтихорӣ гаштааст. Хуб, кӣ ҷавоб дорад? Марҳабат аз шумо. Ин калимаи Фирдавсӣ. Падари забони порсӣ Фирдавсӣ аст? Забони форсӣ ва забони тоҷикӣ ҳарду, яъне аз як шоха ҳастанд. Бале, бале, бале. Ва ҳатто ҳамин нафарро яке аз пайғамбарони шеър низ ном мебаранд. Фирдавсӣ. Фирдавсӣ мегӯянд. Дар шеър се тан пайғамбаранд, ҳарчанд ки ло набию баъдӣ, авсофу қасидаю ғазалро Фирдавсию Анварию Саъдӣ. Мо ба ифтихорашон каф мекӯбем. Воқеан ҷавоби аввал дуруст аст. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад. Кафил кафолатдиҳанда калима аз 5 ҳарф иборат аст. Касе ки ба каси гунаҳгор ё қарздор кафилӣ кунад, то ӯро дар сурати талаб шахсан ба маҳкама ё қозӣ супорад. Кӣ ҳастанд ҳамин нафаре, ки кафил мешавад, кафолатдиҳанда аст? Гувоҳ. Гувоҳ. Гувоҳ гуфтанд. Марҳамат шумо. Ба назари ман зомин аст. Маро имшабе шаб ту дилсӯз бош, дар ин тирагӣ зомини рӯз бош. Бале, ба ифтихорашон каф мекӯбем. Воқеан ин калимаи зомин буд. Хурдтарин ҳиссаи чизе ҳамчун атом, миқдори ниҳоят хурд, андак, калима аз 5 ҳарф иборат аст. Дар физика ҷисме ки густариши фазоӣ ва сохтору ҳаракати дохили он қобили сарфи назар бошад, онро чӣ мегӯянд? Модда. Модда гуфтанд. Марҳамат шумо. Шояд ин калима зарра бошад. Заррабин? Зарра. Зарра гуфтанд охир, яъне хурдтарин чизе ҳамчун атом ин зарра аст. Аз ҷамолаш заррае боқӣ намонд, он қадаҳ бишкасту он соқӣ намонд. Бале, воқеан иштирокчиёни мо хеле фаъол ҳастанд. Ороиш, зебу зинат, сайқал калима аз 6 ҳарф иборат аст. Ин мафҳум дар синамо низ мавриди истифода аст. Кӣ ҷавоб дорад? Пардоз. Пардоз? Пардоз гуфтанд. Нигоҳат нози дигар дорад имрӯз, рухат пардози дигар дорад имрӯз. Бале, воқеан калимаи пардоз буд. Як иштирокчии мо аллакай имконияти 100% доранд, то дар бахши дуюм низ яке аз иштирокчиёни асосӣ бошанд ва рақиби арзанда барои дигарҳо гарданд. Саволи навбатӣ. Давомдор, кӯҳна, дерина, доимӣ калима аз 6 ҳарф иборат аст. Касе ки ба касалии кӯҳнае мубтало бошад, касе ки дасту пояш аз ҳаракат боз мондааст, масалан дар натиҷаи фалаҷ барҷо монда. Ҳамин нафарро кӣ мегӯянд? Ба фикрам, ин калимаи мутлақ мебошад. Мутлақ. Каме наздик омадед воқеан, вале касе ки ба касалии кӯҳнае мубтало бошад, Дасту пояш аз ҳаракат боз мондааст. Ин мафҳум дар тиб бисёр васеъ истифода мешавад. Ба гурӯҳи бемориҳои чӣ мегӯянд анаминро? Ба гурӯҳи кадом намуди бемориҳо дохил мешаванд? Ба назари ман ин бемориҳои музмин аст. Музмин гуфтанд инҷо. Воқеан чунин аст, яъне нафаре ки фалаҷ аст, касе ки ба касалии кӯҳна мубтало бошад, онро гирифтори беморӣ музмин мегуфтанд. Ҳам аз мулки оли Сомон Амир Мансур Нуҳ ибни Насрро оризае афтод, ки музмин гашт ва бар ҷой бимонд. Воқеан савол барои бонувон то ҷои наздик аст. Тавр, нав, тарз, хел, гуна. Калима аз се ҳарф иборат аст. Монанд, мисл, ба монанди, ба мисли. Рони гӯсфанд, рони говро чунин мегӯянд. Як нав мато, сатини сафед, санге ки бо он корд шамшерро тез мекунанд. Расму оин, одатро низ мегуфтанд. Шояд калимаи сон бошад. Сон гуфтанд инҷо. Яъне шумо фаҳмида будед, ки боре санги сон бигӯянд? Нафаҳмида будед? Расму оин, одатро чӣ мегӯянд сон? Як навъи мато гуфтед? Яъне шумо чун бештар ба матоҳо сару кор доред, бонувон, зуд ҷавоби мато ба фикр омад. Ба ин маънӣ Низомӣ чунин гуфтааст: зани зирак аз сирати сони ӯ, дар он доварӣ шуд ҳаросони ӯ. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳам ин калимаи сон буд. Ошуфта ва девона. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Ошиқи гузаро, ҳайрон, сахт, ба ҳаяҷон омаданро боз чӣ мегӯянд? Шояд ин калимаи бедил бошад. Инсоне аст, ки ошиқи девона аст, савдоӣ аст. Ба фикрам ин калимаи ҷунун мебошад. Ҷунун гуфтанд. Ошиқи гузаро ошиқи девона аст, дар ишқ саргашта аст. Ӯро чӣ мегӯянд бо як калима? Калима гуфтем аз панҷ ҳарф иборат аст. Чӣ будааст охир? Ба фикрам ин шайдо аст. Шайдо гуфтанд. Накард ин дурӣ бар поя пайдо, агарчи гашта буд аз ишқ шайдо. Охир воқеан Фахриддини Гургонӣ гуфтанд. Саволи дигар пешниҳод мешавад. Хат, чизи навишташуда, фармон, ҳукм. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Шумора, адад, аломат, нишон, нишона, тарҳ, нақшро низ мегӯянд. Шояд калимаи санад бошад. Санад гуфтанд. Хат гуфтем. Чизи навишташуда, фармон, ҳукм аст. Ва ин ҳукм шаҳодат медиҳад, ки воқеан ҳам ин ҳуҷҷат аст ё дигар санаде аст. Асос пайдо мекунад тавассути ҳамин хат. Калимаи далел бошад. Далел гуфтаанд. Тасаввур кунед, нишон, аломат, адад, шумораро боз чӣ мегӯянд? Рақам. Рақам мегӯянд. Чизи навишташуда, фармон, ҳукмро рақам мегӯянд? Яъне рақам мезананд. Номи ҳофиз рақами нек пазируфт, вале пеши риндон рақами суду зиён ин ҳама нест. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеанам мо ғолибонро ҳамин тавр пайдо кардем, дӯстони иззатманд. Таниқтараш зиёда аз 7 савол инҷо пешниҳод кардем ва беҳтаринҳо интихоб шуданд. Ба дигарҳо мегӯем дилозурда нашавед. Воқеанам ин барномаи якояки шумо аст ва фикр мекунем, чун бозии имрӯза дар нашрҳои баъдии барнома боз меояд ва рақобати арзанда мекунед. Барои омаданҳоятон нисори сипос. Бори дигар хуш омадед. Тамошобинони иззатманд, шумо даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирадро тамошо мекунед ва ҳамин тавр мо аз миёни 7 иштирокчӣ 3 рақиби ҳамдигарро интихоб кардем, ки воқеан ҳам онҳо тавонистанд дар даври аввал бозии хубу ҷолиб пешниҳод карда бошанд. Ва пеш аз он ки мо шиносоиро бо бачаҳо оғоз кунем, ҷиҳати боз ҳам қавитар гаштани робитаи мову тамошобин, боз як саволи дигар ба бинандаҳо манзур мекунем. Мегӯӣ наё, вале беихтиёр меояд. Мегӯӣ нарав, вале афсӯс меравад. Савол мантиқӣ аст. Ҷавоби якояки шуморо интизор ҳастем ва метавонед тавассути паёмак ҷавоби дурустро ба мо ирсол кунед ва соҳиби тӯҳфаи ифтихорӣ бишавед. Акнун шинос мешавем бо ғолибони имрӯза, аниқтараш бо 3 иштирокчие, ки дар давраи дуюм миёни ҳам рақобат мекунанд. Марҳамат, худро шинос кунед. Ман Қодирова Хайринисо, донишҷӯи курси якуми факултети филологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастам. Барои ман ин худ як ғолибият аст, ки ба даври дуюми барнома гузаштам. Умедворам, дар ин давр низ фаъолона иштирок мекунам ва ба даври минбаъда мегузарам. Бале, шумо яке аз аввалин иштирокчиёне будед, ки ба даври дуюм роҳхат гирифтед, Хайринисо, ва боварӣ дорем, албатта, шумо як рақиби арзанда барои 2 иштирокчии дигар ҳастед. Аз хурдӣ зиёд дӯст медоштед, то дар оянда ҳамчун омӯзгор фаъолият кунед? Азбаски модарам омӯзгор буданд, аз хурдӣ мехостам дар ин ришта дар оянда фаъолият кунам ва инчунин интихоби риштаи забон ва адабиёти тоҷик, ин иштирок дар олимпиада аз ҳамин фан мебошад ва хушбахтона соли 2021 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фани забон ва адабиёти тоҷик соҳиби ҷои аввал ва медали тилло гаштам. Аз ин сабаб ҳамин риштаро интихоб кардам. Беҳтарин, ва мо фикр мекунем, ки шумо дар оянда бо касби таҷриба яке аз омӯзгорони бисёр ҳам пешқадами мо мешавед ва ҷиҳати баланд бардоштани маърифати зеҳнии ҷавонон, насли ҷавони мо хидмати арзанда мекунед. Бо иштирокчии дигар шинос мешавем. Марҳамат. Ман Шарипов Бахтовар, донишҷӯи факултети филологияи тоҷики Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастам. Барои ман хело ифтихори камарзанда аст, ки ба даври дуюми шоу барномаи Мизони хирад роҳ ёфтам. Кӯшиш мекунам, ки дар даври дуюм низ фаъолона ширкат варзам ва ба саволҳо посух бигӯям. Имрӯз ҷиҳати расидан ба муваффақиятҳои нав ба нав дар касби таҷриба чӣ гуна пешравиҳо аст? Яъне шумо аллакай менависед шеър, мақолаҳо ҳастанд, чунин пешравиҳо ҳаст, ба назар мерасад? Бале, ман аз овони мактабхониам дар синфи 11 буданам навиштани шеърро оғоз карда будам, эҷоди шеърҳоро, ва хушбахтона пешравиҳо дар ин самт зиёданд. Албатта, албатта. Бо иштирокчии дигар шинос мешавем. Марҳамат. Мардонова Мафтуна ҳастам, донишҷӯи курси якуми факултети филологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Мо имрӯз тасмим гирифтем дар ин барнома дониши худро бисанҷем ва умедворам, ки ҷоми имрӯзаро ба даст меорем. Бале, бале, чун имрӯз донишҷӯёни бахши филология ҳастанд инҷо, албатта, якояки шумо метавонед ҷиҳати ба даст овардани ҳамин ҷом рақобати арзанда карда бошед. Бале, Мафтуна бону, шумо бо сканвордҳо дастрасӣ доред умуман? Бале. Ин барнома то ҷое аз сканвордҳо каме фарқияташ он аст, ки воқеан ин сканворди телевизионӣ аст ва боварӣ дорем, ки ҳар се иштирокчиёни мо кӯшиш мекунанд рақобати хеле ҳам солим дошта бошанд ва дониши хешро дар ҷустуҷӯи калимаҳо дар сканворди телевизионӣ хеле хуб ва моҳирона бисанҷанд. Барои ҳамаи шумо ин ғолибияти имрӯзаро табрик мекунем ва акнун мехостам бифаҳмам, ки кадоми шумо мехоҳед иштирокчии аввал бошед дар бахши дуюми барнома? Бахтовар. Бахтовар, яъне ду бону ба Бахтовар имкон медиҳанд, то иштирокчии аввал бошад. Савол чунин аст, Бахтовар: хона ва деворе, ки аз шоху навда ва наю хошок сохта мешавад, калима аз 5 ҳарф иборат аст. Доира ва ҳалқа, ҳалқаи одамон, ки дар гирди касе ҷамъ меоянд, деворе, ки барои панаҳ бурдан аз хоку об дар муқобили қалъа, барои тасхири он созанд, Шохаҳои дарахти ба ҳам сахту басташудаи паҳн ё шохаҳои оҳанини ба андозаи муайян сохта, ки барои хирмани ғалла, барои майда кардани хушаҳои ғалла ва барои ҳамвор кардани замин баъд аз шудгор ва кишт баста мегардонанд. Қосид он ки аз як ҷо бо ҷои дигар фиристода мешавад, хабарнигор он ки барои фаҳмидани вазъият ба ҷое фиристода мешавад. Ҷосусро ҳам мегуфтанд. Яъне ин калимае аст, ки ҳам дар муҳити хоҷагӣ истифода мебурданд, ҳам нафаре ки ҷосусӣ мекардааст ба ҳамон нафар низ нисбат медоданд ва инчунин нафаре ки қосид аст, паёмбар аст, нафаре ки аз як ҷо ба як ҷо ҳукм, фармон ва ё хабареро бурда мерасонад. Ана ҳамин нафарро чӣ мегуфтанд? Ба андешаи ман ин нафарро чокар мегуфтанд. Чокар? Бале, 5 ҳарф. Чокар. Аниқ ҳамин калима дар гуфтем заминҳо истифода бурда мешуд барои хирмани ғалла, барои майда кардани хушаҳои ғалла ва барои ҳамвор кардани замин баъд аз шудгор ва кишт баста мегардонанд гуфтем. Ҷавоби ягона ҳамин аст ё аз вақт истифода мебаред? Ҷавоби ниҳоӣ ҳамин аст. Чокар. Чокар. Яъне чунин нафарро чокар мегӯянд. Мутаассифона ин калимаи чокар не, балки чапар буд. Моҳи нав, яъне моҳе ки нав мебарояд. Калима аз 5 ҳарф иборат аст. Киноя аз абрӯи хамида, абрӯи чун моҳи нав, абрӯи маҳбуба пора-пора, лахт-лахт. Тахаллуси шоири адабиёти форс-тоҷик низ ҳаст. Яъне вақте ки дар осмон моҳи нав мебарояд, чӣ мегӯянд онро Хайринисо? Киноя аз абрӯи хамида будааст, абрӯи хамидаи маъшуқаро низ дар адабиёт, дар филология шоирон ба риштаи тасвир мекашанд. Абрӯи чун моҳи чӣ дорӣ мегӯянд? Моҳи нав дорӣ ва моҳи чӣ мегӯянд боз онро? Ин калимаи ҳилол бошад. Яъне моҳи ҳилол ҳаст ҳамин хел? Шояд бошад. Ва мо гуфтем лахт лахт, лахт лахтро ҳилол мегӯянд. Хайринисо, ин ҷавоб ягона аст ё аз вақт истифода мебаред? Ҷавоб ҳамин аст. Ҷавоб ҳамин аст. Тағйир дигар намедиҳем, ҳамин хел? Намедиҳам мегӯянд. Эй соябони мушкин бар тарфи хур кашида, ваз ғолия ҳилоле гирди қамар кашида. Ба ифтихорашон каф мекӯбем. Воқеан ҳам ин калимаи ҳилол буд. Моҳи ҳилол мегӯянд, бале. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Мафтуна Боно. Ҷилде ки дар он, яъне дар даруни он, як нав ҷонвари хурди баҳрӣ ҷой дорад. Калима аз 5 ҳарф иборат аст. Моддае ки ба тадриҷ ба гавҳар мубаддал мешавад. Номи занона, номи бонувон, яъне номи яке аз симоҳои маъруф аз филми Ҳасани Аробакаш. Агар шумо ин филмро дида бошед, пас фикр мекунем, ки ин савол барои шумо мушкил нахоҳад буд. Ин калима садаф аст. Моддае ки гуфтем ба тадриҷ ба гавҳар мубаддал мешавад, ин садаф аст? Шояд. Шояд. Дар даруни он гуфтем ҷонвари баҳрӣ ҷой дорад. Албатта садафе ки баҳрӣ аст. Садафҳои баҳрӣ мегӯянд охир. Косаи чашми ҳарисон пур нашуд, то садаф қонеъ нашуд, пур дур нашуд. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳамин калимаи садаф буд. Саволи дигар пешниҳод мешавад ба Бахтовар. Мол, мато, чизу чора калима аз 4 ҳарф иборат аст. Яъне агар шумо дида бошед, бештари чунин молҳоро ҳангоми барпо шудани тӯйҳои арӯсиву домодӣ дидан мумкин аст. Ан ҳамин Молу матоъро боз чӣ мегӯянд? Ба фикрам сару кор надоред шумо бо молу матоъ. Албатта, ин савол агар барои бонувон мешуд, то як андозае шояд онҳо барои онҳо осон буд. Савол фаҳмо аст? Бале, фаҳмо. Ҷиҳати фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред, Бахтовар. Вақт рафт. Хуб, вақт сипарӣ гашт. Бахтовар, чӣ мегуфтанд инро? Мутаассифона, ба суол ҷавоб надорам. Ҷавоб нест? Яъне ҷое нафаҳмида будед, ки молу матоъ, чизу чораро боз чӣ мегӯянд? Ҷавобро эълон кунем, пас шумо афсӯс мехӯред ва мегӯяд, ки охир ин саволро ман медонистам. Хулоса, гузинаҳо ба фикр наомаданд? На. На мегӯянд охир. Мутаассифона, ин калимаи коло буд. Молу матоъ, чизу чора, молу коло. Фаҳмида будед боре? Колоро дар асарҳои бадеӣ хонда будам, махсусан дар китоби Максим Горький, дар як китоб. Бале, молу коло. Охир чаро акнун инҷо зикр накардед? Чун шумо бо ин калима ошно будед. Мо гуфтем, ки вақте эълон мекунем инҷо, шумо мегӯед, ки воқеан инро ман медонистам. Вале ҳеҷ гап не, ин бозӣ аст, ин рақобат аст. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Хайринисо. Бастаи бофтаҳои тори абрешимӣ, ресмонӣ ё риштаҳои заррин, ки барои ороиш ба нуги баъзе чизҳо ё дар атрофии баъзе чизҳо меовезанд. Як намуди паррандаи зебо, ки ба сараш кокул дорад. Шонасарак, худхудро низ мегӯянд. Ин кадом калима аст? Гуфтем, калима аз 5 ҳарф иборат аст. Умуман, шумо ба дӯзандагӣ таваҷҷӯҳ доред? На он қадар, яъне шояд ин калима барои шумо шинос бошад. Як намуд паррандаи зебо. Ҳамин худхудро ё шонасаракро боз чӣ мегӯянд? Шумо ҷиҳати фикр намудан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Чӣ мегуфтанд инро, Хайринисо? Шояд аз пирони деҳа фаҳмидед, ки онро чӣ мегуфтанд. Ҷавоб дорем ё не? Мутаассифона не. Мутаассифона не мегӯянд. Ин калимаи пӯпак буд. Фаҳмида будед бораи калимаи пӯпакро? Фаҳмида будам. Мегӯянд ҳамин риштаҳои зарринро пӯпакҳо мегӯянд, пӯпак? Шунидам, лекин мутаассифона аз ғояти ҳаяҷон ба фикрам. Бале, охир, бале, номи ҳамин парранда низ пӯпак будааст. Ҳеҷ гап не. Саволи дигар пешниҳод мешавад ба Мафтунабону. Ин калимаро аксаран ба ғоратгарон, ғосибон бештар рабт медонанд. Яъне ба зӯрӣ ба даст овардани чизе, забардаст шудан бар чизе. Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Ғолиб омадан, ғолиб шудан, номи филми истеҳсоли ватанӣ, ҷабран ба даст овардани кишваре. Бо зулму истибдод ба даст меорад, вайронкорӣ мекунад, ҳама ҷоро хароб мекунад, мардумро ба қатл мерасонад. Шояд ин калимаи ғорат бошад. Ғорат, ғоратгарӣ мекунад, яъне ҳама ҷоро вайрон мекунад, ғоратгарӣ мекунад ва баъдан ин кишварро ба даст меорад, яъне тасарруф мекунад. Бале. Аз вақт истифода намебарем дигар. Не, ҷавоби ягона. Ҷавоби ягона ғорат мегӯянд охир. Чунин филме ҳаст бо номи Ғорат? Медонам. Шояд бошад. Шояд бошад. Шояд бошад мегӯям. Ҷавоби ягона ғорат аст. Бале. Тағйир намедиҳем. То намирам ман ту ин пайдо макун, даъвии шоҳию истило макун. Яъне истилогарӣ будааст. Истилогари маъруфи юнонӣ Искандари Мақдунӣ ба истилогарӣ маъруф буд. Ин калимаи истило буд. Ҳеҷ гап не. Саволҳои сеюм акнун пешниҳод мешаванд ба иштирокчиён. Ҷунбиши сатҳи об аз ҳаракати бод ва ё туғёнҷунбиш, ларзиш ва эҳтизози об ва дигар ҷисмҳои моеъ. Ҳаракати лапишдор дар муҳити физикӣ маҷозан ҳар чизе ки зиёд ва пайи ҳам меомада бошад. Ҳар чизе ки зиёд ва пайи ҳам меояд, онро чӣ мегӯянд? Дар физика гуфтем ҳаракати лапишдор аст. Ҷунбиши сатҳи об аз ҳаракати бод. Каме диққат бидиҳед ба савол. Хулоса ҳамин будааст маъниҳои ин калима. Аз вақт истифода мекунем. 10 сония вақт шумо ҷиҳати фикр намудан дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид, Бахтовар. Ин чӣ гуна калима будааст? Ман шумо гузинаҳо доред? Ба назари ман ин вожаи зиёд аст. Зиёд. Яъне зиёд. Ҳамаънои бисёр, чизе ки шумо бисёр. Ҳаракати лапишдор дар муҳити физикӣ ин зиёд шудан аст. Яъне зиёд мешавад ҳаракат. Ҳамин хел. Ҷунбиши сатҳи об мо гуфтем аз ҳаракати бод, яъне зиёд мешавад ҷунбиш. Ҳамин хел. Қабул кунем ҷавобро? Қабул кунед, мегӯянд инҷо Бахтовар. Шаби торику бими мавҷи гирдобе чунин ҳоил, куҷо донад ҳоли мо сабукборони соҳилҳо. Ҳаракати лапишдор дар муҳити физикӣ ин мавҷ будааст охир. Ҷунбиши сатҳи об аз ҳаракати бод, яъне мавҷҳоро ба миён меорад дар муҳити об. Хайринисо савол чунин аст. Пулу чизе, яъне як молу шояд колое. Подшоҳони бузург аз подшоҳони зердаст ё аз раият ё аз халқ мегирифтанд. Калима аз се ҳарф иборат аст. Андоз, молиёт, андози пулии давлатӣ ки ҳангоми аз сарҳади мамлакат гузаронидани молҳои тиҷоратӣ гирифта мешавад. Яъне дар гузашта подшоҳони бузург як намуди андоз ё молиёт мегирифтанд. Ин чӣ гуна молиёт буд? 10 сония вақт ё ҷавоб ҳаст? Боҷ? Як навъи андоз дар замони гузашта. Боҷ. Боҷ? Ба ҳар ҳол шумо аз вақт истифода мебаред ё ин ҷавоб ягона аст? Дигар тағйир намедиҳем. Каме диққат бидиҳед, Хайринисо бону. Ин саволи охир аст. Шояд шумо саросемагӣ кунед ва Мафтуна бону ҷавоби дуруст пешниҳод гардонанд. Пас хайр, майдон аз далер аст. Майдон аз далер аст, мегӯянд. Камол шаҳнаи ишқ аз дили ту дониш хост. Чӣ гуна боҷи нафис аз деҳи хароб диҳӣ? Бале, ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан касе ки ба ҷавоби худ устувор аст, воқеанам аз ҷавоб рӯй намегардонад. Савол чунин аст, Мафтуна. Ҳаққе ки амлокдор, яъне мулкдор ва иҷорадор аз хирман ғайр аз ҳаққи подшоҳӣ ва авфоқ мегирифтанд. Ҳар гузашта калима аз 6 ҳарф иборат аст ва 2 тарзи баён дорад. Ҳатто номи намоишномаи театрист. Ҳаққе ки дар гузашта амлокдор, мулкдор ё иҷорадори замин, нафаре ки заминро ба деҳқон медод, кишт мекард, ҳосили фаровон ба даст меовард, ғайр аз ҳаққи подшоҳӣ ва авқоф аз ӯ ҳақ мегирифт, ҳосили ӯро ба даст меовард. Ана ҳамин ҳақро чӣ мегуфтанд? Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Ду тарзи баён дорад калима. Агар шумо кадом тарзи онро иҷо зикр кунед, пас мо ҷавоби дурустро қабул мекунем. Аз вақт истифода мебарам. 10 сония вақт шумо дар ихтиёр доред, Мафтуна бону. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Ин чӣ гуна ҳақ будааст? Ҳаққи амлокдор будааст ё иҷорадор будааст? Ҷавоб дорем ё не? Ҷавоб надорам. Ҷавоб нест мегӯянд. Мутаассифона, ин калимаи кавсан буд. Яъне кавсан мегирифтанд амлокдорон, иҷорадорон, нафароне ки заминҳоро дар ихтиёр доранд, чун ба раият ё ба деҳқонон медоданд, онҳо заҳмат мекашиданд, меҳнат мекарданд, аз онҳо ҳаққи махсуси худашонро мегирифтанд, ки ин кавсан буд. Боре нафаҳмида будед? Фаҳмида будам, лекин дар хотирам наомад. Ҳеҷ гап не. Тамошобинони иззатманд, ҳамин тавр даври дуюми шоу барномаи зеҳнии Мизони хират ба анҷом расид ва чӣ гунае ки шоҳид будед, мо дар миёни иштирокчиён 3 саволӣ пешниҳод кардем. Дар миёни ҳам Мафтуна бону, ҳам Бахтовар ва ҳам Хайринисо, вале нисбати ду иштирокчӣ Хайринисо тавонистанд ба 2 саволи мо посухи дуруст пешниҳод гардонанд. Мафтуна бону низ ба 1 савол. Бори дигар зикр мекунем, ки касе аз касе беҳтару бартар нест. Муҳимтар аз ҳама, мо чанд лаҳзаи дониши хешро дар ҷустуҷӯи калимаҳо месанҷем. Яъне мо қобилияти хуби иштирок кардан ё истифода бурдан аз сканворди телевизиониро доштем. Муҳимтар аз ҳама ҳамин аст ва боварӣ дорем, ки ин барнома барои якояки шумо ҷолиб буд ва ҷиҳати иштироки фаъолона ба 2 иштирокчиямон, ҳам ба Мафтуна бону ва ҳам Бахтовар, аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе сипоснома ва инчунин китобҳои хонданӣ, китоби пири фалаксароён фарогири мавзӯи фалак аст, яъне чун фалаки мо ҷаҳонӣ шуд, ба мероси ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардид. Фикр мекунем, ки хондани ин китоб барои шумо дар рӯзгори шумо ҷиҳати расидан ба муваффақиятҳои нав ба нави зеҳнӣ мусоидати ҳамвора хоҳад кард. Мафтуна бону ва Бахтовар, шумо худатонро аз рақиби имрӯзаи барнома, аз ҳамкурсатон Хайринисо кам надонед, зеро иштироки шумо низ хеле ҷолиб ва қобили таваҷҷӯҳ буд дар барномаи имрӯза. Ва акнун ман мехостам таассуроти худатонро аз ин барнома ва ҷараёни имрӯзаи намоиш мегуфтед. Марҳамат, аз нигоҳи шумо бозии имрӯзаи мо чӣ гуна сипарӣ шуд? Марҳамат. Ман роҳ афтода нестам. Чӣ хеле ки шумо қайд кардед, муҳим иштирок аст, ғолибият не. Ва бигузор ҳамсабақи мо ғолиб бояд, ғолиб биёяд. Бале. Бахтовар чӣ мегӯянд? Воқеан ҳам беҳтарин барнома буд, барномаи ҷолиб буд. Муҳим иштирок аст, на ин ки ғолиб омадан. Мо ҳамсабақи худро табрик таҳният мегӯем, бо ғолибияташ табрик мегӯем ва бигузор инчунин барномаҳо бештар шаванд ва ҷавонони лоёқатманд ва донишвару хиратпешаро гирд биёваранд. Ташаккури зиёд мегӯем барои андешаҳои солим ва созанда дар нашри имрӯзаи барномаи Мизони хират. Боварӣ дорем, ки ин иштироки шумо аввалину охирин нахоҳад буд, зеро мавсими панҷум ба тозагӣ оғоз шудааст ва фикр мекунем, ки боз дар нашрҳои баъдии барнома меояд ва ҷиҳати як бозии хубу арзанда намоиш додан ва ба даст овардани ана ҳамин ҷоми барномаи Мизони хират, ки орзуи деринаи Мафтуна бону аст, бозам меоед, талош мекунед. Бори дигар хуш омадед. Дӯстони иззатманд, шумо даври ниҳоии шоу барномаи зеҳнии Мизони хиратро тамошо мекунед ва ҳамин тавр Хайринисо бону Қодирова омаданд ба даври сеюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хират. Ҳаниқтара 6 нафарро паси сар гузоштанд. Ва акнун имрӯз фурсат аст, то ба Хайринисо мо 4 савол пешниҳод кунем. Дар сурати посухи дуруст пешниҳод гардонидан, Хайринисо бону аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе соҳиби диплом, медали ифтихорӣ ва инчунин соҳиби китоби Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ Ва ҳамчунин ҷоми барномаи Мизони хирад мегарданд. Барои шумо барору муваффақият хоҳон ҳастем, Хайринисо. Савол чунин аст: ҳар чизи гирд, мудаввар ва гардон калима аз 4 ҳарф иборат аст. Дастгоҳе ки абрешим барои борик, маҳин ва дароз шуданаш ба он тоб дода мешавад. Зарф ё ҳавзчаи махсусе ки дар он ангурро пахш карда обашро мегиранд. Номи яке аз филмҳои истеҳсоли ватанӣ. Чӣ будааст ин калима, Хайринисо? Аз вақт истифода мебарем ё ҷавоб ҳаст? Истифода мебарем. Номи филми ватанӣ низ ҳаст, агар шумо диққат бидиҳед. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид. Ба фикр гузинаҳо омад. Ягон ҷавоб омад ба фикр? Шояд калимаи кура бошад. Кура. Бисёр гузинаи ҷолиб. Яъне ҳар чизи гирд гуфтем, мо мудаввар гуфтем. Шояд кура бошад. Шояд. Шояд. Ин ҷавоб ягона аст? Бале. Бале мегӯям. Қадди болое ки чархаш кард рост, оқибат чун чарх он қомат хамид. Калимаи чарх будааст. Гардиши айём, яъне чарх, ва номи яке аз филмҳои ватанӣ, филми бадеии чарх аст ки дар он нақши асосӣ устод Убайдулло Раҷабов ҳунарнамоӣ мекунанд ва ҳар чизи гирд, мудаввар ва гардонро низ чарх мегуфтанд. Ҳеҷ гап не. Саволҳои дигар пешниҳод мешавад. Мардонагӣ, ҷавонмардӣ, ҳимматбаландӣ, лутфу эҳсон калима аз 8 ҳарф иборат аст. Инсофро низ калимаи мазкур ифода мекунад. Нафаре ки инсофро медонад, ба қадри инсоф мерасад. Дар вуҷудаш инсоф аст. Ана ҳамин нисбати чунин нафарон ҳамин калимаро хос медонанд. Ин кадом калима будааст? Аз вақт истифода мебарем. Аз вақт истифода мебарем. Бале, 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид, Хайринисо. Чӣ гуна гузинаҳо ба фикр омаданд? Дорем ҷавоб? Ин калимаи фурӯтанӣ. Фурӯтанӣ. Қабул кунем. Ҷавобро иваз намекунем. Ҷавобро тағйир намедиҳем, мегӯянд. Ба ин маъни устод Рӯдакӣ чунин гуфтанд: ки аз ту ҳеҷ мурувват тамаъ намедорад, ки кас надид зи сангдилон модороро. Ин калимаи мурувват будааст, яъне ҷавонмардӣ, лутфу эҳсон, ҳимматбаландиро мурувват мегуфтанд. Ҳеҷ гап не. Саволи навбатӣ пешниҳод мешавад. Асбоб, анҷом, ҷиҳоз, сомон, тартиб, вазъ, тайёрӣ, омодагӣ калима аз 3 ҳарф иборат аст. Созиш, мудоро, муносиб, мувофиқ, ҷур, абзори тавлиди садо ба ғайр аз садои инсон дар мусиқӣ, ҷиҳоз, сомон, тартиб, вазъ, тайёрӣ, омодагӣ созишро низ мегуфтанд. Калимаи соз. Соз, яъне дар мусиқӣ соз истифода мебаранд. Бале, сози мусиқӣ. Мо гуфтем ҷур, мувофиқ, абзори тавлиди садо ба ғайр аз садои инсон дар мусиқӣ. Соз ҷавоби. Соз, яъне мувофиқ гирифтанро соз мегӯянд. Бале. Чу ин карда шуд сози дигар ниҳод, замона баду шоду ӯ низ шод. Ба ифтихорашон каф мекунем. Дар ҳақиқат ҳамин калимаи соз буд. Зимистон, мавсими зимистон калима аз 4 ҳарф иборат аст. Касе ки ноништа накардааст, ё наҳор нахӯрдааст, гурусна. Касе ки ноништо ё наҳор нахӯрдааст. Фасли зимистонро низ бо ҳамин калима ифода мекарданд, мавсими зимистонро низ ифода мекарданд. Ҷавоб дорем? Аз вақт истифода мебарам. Бале, ҷиҳати фикр кардан шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Вақт рафт. Вақт ба анҷом расид, Хайринисо. Калимаи сайф бошад. Сайф. Сайф маънии тобистонро ифода намекунад. Ё зимистон аст? Шито. Ҷавоб ягона шито аст. Тағйир дигар намедиҳем. Дар Равзату Сафо чунин омадааст: марде пайдо шуда, ки даъвии каромот менамояд ва дар сайф меваҳои шатавӣ ва дар шито меваҳои сайфӣ зоҳир месозад. Ба ифтихорашон каф мекунем. Воқеан ҳам, чун мо дар ин ҷо калимаи сайфро аввал зикр кардем, то як андоза хирагии таб дар шумо эҳсос шуд, вале воқеан дар ҳамин ҷумлае ки ин ҷо буд, боз ҳам маънии сайфро низ ифода карданд ва ҳам шиторо, ки воқеан ҳам ҷавоби шумо дуруст буд. Табрик мекунем Хайринисобонуро, ки дар даври ниҳоии барнома хеле ҳам иштироки фаъол доштанд ва тавонистанд ба 2 саволи даври сеюми шоу-барномаи зеҳнии Мизони хирад посухи дуруст пешниҳод гардонанд. Барои ба даст овардани ҷоми барномаи Мизони хирад, ки бо худ мукофот пулӣ низ дорад, Хайринисобону дар нашрҳои баъдӣ бо дигар дӯстонаш меояд. Бале. Ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо диплом бо дастгирии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нашриёти Адиб ба шумо китоби Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ тақдим мегардад. Ояндаи наздик дар ҳамкории муштараки Тоҷикистон ва Ӯзбекистон филми Ҷомӣ ва Навоӣ рӯи навор хоҳад омад ва фикр мекунем, ки шумо бо хондани ин китоб албатта ҷаҳони маънавии худро боз ҳам бой мегардонед. Муборак бошад. Хайринисобону омадед то ба даври ниҳоии шоу-барномаи зеҳнии Мизони хирад ва сазовори яке аз зинаҳои ифтихорӣ гардидед. Медали ифтихориро низ албатта ба гардан овехтед ва акнун ман мехостам таассуроти худатонро роҷеъ ба бозии имрӯза ва иштироки дигар дӯстонатон, ҳамкурсонатон инҷо мегуфтед. Марҳамат. Хеле шод ҳастам, ки ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтам ва сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. Пеш аз ҳама миннатдории бепоёни хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки пайваста ба мо ҷавонону наврасон таваҷҷӯҳи беандоза менамояд. Мо ҷавонон ояндаи халқу ватани хеш ҳастем. Умедворам, дар оянда дар пешрафти кишвари хеш саҳми арзандае гузорам. Ва инҷо мехоҳам бо гуфтаҳои шоир суханонамро ҷамъбаст намоям. Мо ҷавонон қалби бедори ватан, саф ба саф ҳар рӯз дар кори ватан. Мо иваз кардан намехоҳем ҳеҷ, бо гули мулки дигар хори ватан. Бале, мо барои шумо муваффақиятҳои беандозаро таманно мекунем ва боварӣ дорем, ки шумо яке аз ҷавонони пешоҳанги мо ҳастед ва барои пешрафти Тоҷикистони азизи мо аз ҳар вақта дида талоши арзанда мекунед. Барои шумо муваффақиятҳои беназирро дар рӯзгор таманно дорем. Барои омаданҳоятон бори дигар изҳори сипос. Хуш омадед. Шумо низ. Дӯстони иззатманд, ҳамин тавр мо оҳиста оҳиста мерасем ба анҷоми шоу-барномаи зеҳнии Мизони хирад ва акнун саволи ниҳоии тамошобинро пешниҳод мекунем. Савол чунин аст: моҳи дуюми солшумории шамсӣ, Ки тақрибан ба 21 апрел, 21 май рост меояд. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Яке аз суратҳои фалакии Минтақатулбуруҷ, ки ба шакли гов тасаввур мешавад. Бозам мегӯем, нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби дурустро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. То дидори навбатӣ сиҳатманду пирӯз бимонед. Хайр.